Водяной насос турни об барои бассейн, масалан, турбаи 25, 32, 40, ёш турбои 100, турбои 80, турбаи 66. Акаҷон, бисёро мада мепурса, и баландӣ чанд ба мезанад ва иш чанда ҳамро як бор гап мезанад. Ин акаҷон, киловатти 0,75-ш 10 метр вертикал баландӣ дорад. Ана ё барои качайка, барои подъезд, хонаода, подвалода мезананд. Барои ин намдо дорем 4 крыльчаткага, 5 крыльчаткага, 6 крыльчаткага фирмаи Ариол. Киловатт 1,8-ш вертикал баландиш 80 метр, акаҷон. Ин намудаш 7 крыльчатка дорад, 3,5 киловатт, 130 метр вертикал. Фирмаи Шимҷи 125 ватт то 24 метр баландиро об мекашад. Автоматика. Краник хонаро кор кардӣ, кор мекунад. Маҳкам кардӣ, намебирад. Насосҳои ракета киловатт 0,25 киловатт сар мешавад. Яка насосҳои барои фонтан, барои оби ҷазир. Ин насосҳои автоматика фирмаи Славмаш, фирмаи Глобал барои давлени об зиёд кардан. Водопомпа турбаи 50 фирмаи Повермаш 28 метр баландӣ об мекашад, турбаи 50. Мотори 170 F, ҳам газ, ҳам бензин. Мотори дизел 178 FA, кафолат 1 сол, соата 200 грамм бензин расход мешавад. Моторро истифода бурда мешавад мотоблок. Газонокосилка фирмаи Rodex. Мойкаи надорем, мойкаҳои фирмаи Rodex. Пожарный шлангҳо ҳам ҳастанд. Метрош чанд? Метриш 20 метрай, рулонаш фирмаи Бизон старт стоп заводид мешавад, 3,5 киловатт. Движок 12 киловатт, минимум 12 киловатт свет медиҳад, 220 волт, кафолат 1 сол. Адресҳои мо бозори Кушониён, 9 даромадгоҳ, 54 бият, магазини 2652, 502 01 70 00, рақамҳои телефони магазин. Метавонед чӣ камбудие бошад муроҷиат кунед. Салом алейкум, бародарони азиз, хуш омадем ба магазини насосҳо. Насосҳои мо ҳозир, мо ҳамаи насосҳо информатсияшро шумо да мегӯем. Насосҳои мо дарини обӣ, беруни обӣ, киловаттош но ай 0,37 сар мешавад то 6-7 киловатта, 220 волт хати. Бо ҳастаи 380. Движокҳо аз 1 киловатта то 100 киловаттаро движок дорад. Водопомпҳо ҳастай, фирмаи туркӣ ҳастай, фирмаи дубайский ҳастай, фирмаи российский ҳастай, бо хитоӣ ҳастай. Видеоро то охирша, бародаро, тамошо кунед, ҳамаша информатсия метавонед шумо да. Ассалому алейкум, ака. Нархҳои насосҳоро як бор гап мезадем. Нархҳои насосҳо, насосҳо аз 300 сомон сар мешаванд, на бологӯш, водяной насос турни об барои бассейн, масалан, турбаи 25, 32, 40 аз 300 сом сар мешавад то 1600 сомон, турбаи 25. Ва баъд дорем турбаи 50, инаи поёнгӯш турбаи 50. Аз 450 сом сар мешавад то 3000 сомон, турбаи 100. Ё водяной насосанд барои дуруни об. Ёш турбои 100, турбои 80, турбаи 66. Соли нами якумгӣ чанд сум, ака? Якумгӣ 1400 сомон. Бори куҷоай? Бори фирмаи Шимчи, кафолат 1 моҳ, ҳамаш хитояй. Эксперт Дубай мешавад. Ҷон, бисёро мада мепурса, и баландӣ чанд ба мезанад ва иш чанда ҳамро як бор гап мезанад. Ин акаҷон, киловатти 0,75-ш 10 метр вертикал баландӣ дорад, минимальный. Максимальныйш 20 метр вертикал баландӣ. Фирмаи Шимҷи, киловаттш 0,75 киловатт. Ин ай киловаттш 0,75 киловатт, поплавокдор, 19 метр вертикал дорад. Колодец, дарни бассейн, чоҳ, ҳама иҷода мешавад. Ин киловатт як якш 30 метр вертикал баландӣ дорад, акаҷон. Аз чиқири 30 метр об мекашад, фирмаи Шимҷи. Бо турбаи 66 шака 11 метр вертикал баландӣ дорад, 200-300 метр подъёмда об мебарад ба ҳазор. Турбаи 66. Ин киловатти як як ша, акаҷон, фирмаи Шимҷи. Ана ё нархш чанд бад мисол? Нархш, акаҷон, 1200 сомон. Киловатти 0,75-ш як якш 1400 сомон. Ана ё чи? Ана ё барои качайка, барои подъезд, хонаода, подвалода мезананд барои качайка. Аз 350 сомон сар мешавад то 900 сомона. Ин аюш киловаттш 0,36, 0,37 киловаттай. Чиқири то 36 метра мекаша. 40 литр минута об мета. Баъди вай барои инҷа чанд намуд турбош ҳамаш? Турбааш ҳамаш 25 ба 20. 25, а? Ё киловаттҳои 0,75 ай. Ин навадакошай. Ин 0,36 ахо. 0,37. Чӣ маъне дорад 0,37? Киловатт 0,37 киловатт, 0,75 киловатт, 1,1 киловатт. Ина поён будагиёш 32 ба 25 киловатти 1,1,1,5. Фирмаи Меконте цифровой. 42 метр вертикал баландии об мекашад. Ин турбаи 50 ба 50. Турбаи 50 ба 50 фирмаи Угам. Ин асос монака фирмаи Ариол, киловаттш 1,8 киловатт, вертикал баландӣ 80 метр, 10 куб соата об мекашад. Чор крыльчаткага, обмотка тоза мед. Турбаи 25 32 хати. Нархиш? Нархиш 1400 сомон. 2,5 киловатта, 85-90 метр вертикал дора, 10 куб соата об мекашад, панҷ крыльчаткага, 1600 сомон. Ин ҳаст 3 киловатта, 11 куб соата об мекашад, 110 метр вертикал баландӣ дора, шаш дона крыльчаткага. Фирмаи Ариол. Турбаи 25 32. Ин намудаш ҳафт крыльчатка дора, 3,5 киловатт, 130 метр вертикал, 7 метр, ҳафт крыльчаткага. Обмоткаш тоза мед. Кафолаташ 3 моҳ. Иш фирмаи Любинай, 1,8 киловатт, 100 метр вертикал баландӣ дорад, 10 куб соата об мекашад, чор крыльчаткага, 1300 сомон. Иниш 2,5 киловатт, якаҷон, 130 метр вертикал дорад. 130 метр вертикал, 1500 сомон. Иш шаш крыльчаткагай, 3 киловатт, 160 метр вертикал баландӣ об мекашад. Ариол турбаи дукрыльчатка, турбаи 50 дукрыльчаткага. Нархш 1600 сомон. Вертикал баландиш 32 метр, обмотка мед. Воситаи турбаи 66. Иш турбаи 66, 32 метр вертикал об мекашад. Фирмаи Ариол, обмотка алюмин. Турбаи 50 дорем, шаш крыльчаткага, 5,5 киловатт, 80 метр вертикал баландӣ об мекашад. Нархиш 2800 сомон. Турбаи 80 дорем, чор крыльчаткага, 5 киловатт. Ёш турбаи 100-анд, ду крыльчаткага, чор крыльчаткага, панҷ крыльчаткага. Нархошон акаҷон? Нархошон, ака, 1800 сум, 2200 сум, 2400 сомон. Не, ё вакууман, ака, ай 550 сомон сар мешавад. Фирмаи Славмаш. 37 куб соата об мекашад, ака. 220 волт, 370 ватт. Нархиш? Нархи 600 сомон. Фирмаи Шимҷӣ, 125 ватт, нархш 700 сомон. То 24 метр баландиро об мекашад. Автоматика. Краник хонаро кор кардӣ, кор мекунад. Маҳкам кардӣ, мембира. 650 сум, 700 сум, 750 сум, 850 сум. Бо фирмаи Родекс дорем, турецкий. 850 сум, 1000 сум, 1200 сум. Турецкий фирма. Обмотка тоза медный. Насосҳои ракета ай киловатт 0,25 киловатт сар мешавад то 5,5-6 киловатта ҳастанд. Фирмаи Эраш, обмотка тоза мед, киловатт 1,5 киловатт, вертикал баландӣ 126 метр. Нархиш 1450 сомон. Кафолатиш 3 моҳ. Фирмаи Славмаш дорем, 3 киловатта, 80 метр вертикал баландии об мекашад, обмотка мед, 6 моҳ кафолат. Бо дорем 2,5 киловатта. Бо дорем 2,2 киловатта. Нархошон? Нархошон, акаҷон, 1200 сум, 1400 сум, 1600 сум, 1800 сум. 800 сомон, 850 сомон, 900 сомон. Киловатт Калони калонаш? Калони калон ҳозирашда 2,2 киловатта. Нархи Нархиш чанд? 2400 сомон. Ёрам як гап зада гузаред, акаҷон. Ё, ака, насосҳои барои фонтан, барои оби ҷазир 380. О, и 380, 380 ай 2800 сомон сар мешавад. то 6000 сомон. Трубаи 200 барои оби ҷазир. Наваё хитоия нака 0,37 киловаттанд. Вертикал баландии 32 метр об мекаша. 350 сум, 400 сум, 450 сум. А фирмаи Шимҷиш 650 сум, фирмаи Барбери 550 сум, инаиш 700 сум, иш 850 сум, иш 900 сомон, 1200 сомон, 1000 сомон. Фирмаи Шимҷи. Вертикалҳои баландишон то 32, 34 метр об мекашад. Ин асосҳои автоматика фирмаи Славмаш, фирмаи Глобал барои давлени ова зиёд кардан. 450 сомон, кафолат 3 моҳ дода мешавад. Бозори Кушониён, магазини 2652, Алишер. Водопомпа турбаи 50 фирмаи Повермач 28 метр баландӣ об мекашад, турбаи 50. Нархиш 1500 сомон. Бо ҳастаи 50 турбаи Ураган нархиш 1800 сомон. Вертикали баландӣ 35 метр об мекашад, 8 метр чиқирӣ мекашад. Бо ҳастаи севихида водопомпа турбаи 50 севихидара 50 мекаша, 50 падават мекунад, бо 32 падават мекунад. Дар як соат ним литр бензин мехӯрад. Кафолаташ 1 сом дода мешавад. Бо ҳастаи фирмаи Кама турбаи 50 2000 сомон. 30 куб соат ҳаво мекаша, 23 метр вертикал баландӣ дорад. Моториш мотори 178 FI. Бо турбаи 86, турбаи 86 2100 сомон. 28 метр вертикал баландӣ об мекашад. Бо ина инаму дорем фирмаи Саниёк 8 метр чиқирӣ, 33 метр баландӣ, 30 метр, 1000 литр минута об метаҳад. Мотори 170 F, ҳам газ, ҳам бензин истифода бурда мешавад. Ҳам газ, ҳам бензин. Мотори дизел 178 FA, кафолат 1 сол, соата 200 грамм бензин расход мешавад. Моторро истифода бурда мешавад дар мотоблок. Дар чизе ки хоҳем истифода бурда мешавад, кафолат дода мешавад. Бо ҳастаи водопомпа турбаи 50 фирмаи Rodex 2200 сомон, турецкий фирма, кафолат 1 сол. Турецкий водопомпа турбаи 80, кафолат 1 сол. Мотори 170 F, вертикал баландӣ 28 метр, 7 метр чиқирӣ об мекашад. Бензин соат ним литр бензин расход дорад. Инаш дизелай, турбаи диаметри 50, мотори 170 F, кафолатиш 1 сол, соата 200 грамм савалка расход мешавад. Нархиш 3000 сомон. Бо ҳастаи турбаи 50 80 28 метр вертикал баландӣ об мекашад, 8 метр чиқирӣ, мотори 178. Дар 1 соат 200 грамм саралка расход мешавад. Турбаи 80. Газонокосилка фирмаи Rodex свети 1200 сомон, майдаи майдаш. Инаиш средниш размери 34 то 34 сантиметра мегирад. Нархиш 1600 сомон. Инаи калонтараш 38 то 38 сантиметра мегирад. Нархиш 2200 сомон. Турецкий фирма, кафолат 1 сол дода мешавад. Бо дорем бензиниёш. Ма дорем бензиниёш 3500, бо ҳамира ҳастаи размери калонтараш 4000. Турецкий фирма, кафолат 1 сол. Соат ним литр бензин расход мешавад. Размери то 45 сантиметра мегирад. Мойкаи фирмаи Rodex, турецкий фирма. Среднишай 1400 сомон, иш 1600 сомон, и фирмаи Саниёгай 1000 сомон, иш 950 сомон. Турецкий Rodex калони калон 3500 сомон. 8 бар давление мезанад. Пожарный шлангҳо ҳам ҳастанд. Метриш чанд? Метриш 20 метрай, рулонаш 200 сомон, диаметри 56, 250 сомон, диаметри 80. 20 метр рулонаш. Движок 7,5 киловатт фирмаи Powerwatch, обмотка мед, мотор 170, соат да ним литр расход дора, 220 волт. Нархаш 3800 сомон. Фирмаи Штурм дорем, 7,5 киловатт нависагиай, 2,6 киловатт тоза свет медиҳад. Калид қати заводить мешавад. Аи движок даст қати заводить мешавад. Фирмаи Бизон старт стоп заводить мешавад. 7,5 киловатт, 3 киловатт тоза свет медиҳад. Нархиш 3,5 ҳазор сомон. Бо дорем 3800 волт, 4000 сомон. Бо инави зардаш 3,5 ҳазор сомон. Ин амудаш 4000 сомон. 3 киловатт свет тоза медиҳад. Ин амудаш дорем акаҷон. 3,5 киловатт свет медиҳад, старт стоп заводить мешавад, кафолатш 1 сол дода мешавад. Ва 1 сол чӣ камбудӣ мекунем, меорем соз карда бепул метем. Фирмаи Санёк калид қати заводить мешавад, 2,8 киловатт тоза свет медиҳад. 3 моҳ кафолат, нархиш 3,5 ҳазор сомон. Движок 1 киловатта то 100 киловаттара дорам. Чанд киловаттаеш ки дар кор бошад, муроҷиат кунед. Ё 3 киловатт, 2,5 киловатт тоза свет медиҳад. Ва аппарат барои дорузанӣ 30 метр шланг дора қатиш, дору мезанад. Барои боғ-моға. 30 метр шланг комплект шуда дора, пистолет, мистолет ҳамаи чӣ дора, нархиш 2500 сомон. Бензопило 550 сомон. Шуруповёр, дрел, баргалка ҳамаи чӣ ҳастанд. Сварко 330, 330 фирмаи Вирус, шуруповёр 24 волта 200. Фирмаи Бизон дорем 450 сом, фирмаи Вирус 24 волташ 550 сомон. Реле барои насос 350 сомон, фирмаи Шимчи 300 сомон, фирмаи БТ. Барои насоси автоматик кардан. Движок 12,5 киловатт, минимум 12 киловатт свет медиҳад, 220 волт, кафолат 1 сол, японский фирма. Дар 1 сол чӣ камбудӣ пайдо мекунад, меорем соз карда метавонем. Движок 5 киловатта, 10 киловатта, 15 киловатта, 20 киловатта, 220, 380 ҳама рангиш ҳастанд. Метавонед муроҷиат кунед. Балапомпа газ қатӣ. Ҳам газ, ҳам бензин. Адреси мо бозори Кушониён, 9 даромадгоҳ, 54 ряд, магазини 2652, магазини номи Алишер, 502 01 70 00. Рақамҳои телефони магазин. Метавонед чӣ камбудие бошад муроҷиат кунед. Доставка ройгон ба тамоми шаҳру ноҳияҳо. Саломат бошед, зинда бошед. Метавонед муроҷиат кунед. Дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. Нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.